салом алейкум бародаро. вақте ма ҳамин канала бигем ташкилшавиша ният кардем, ташкилам кардем, кам-кам обзорам кардем, ма бародаро боварӣ надоштам ки бигем опел тест драйв мекунем. аки ҳамаи гапои ма гуфтам айрӯи бигем бладноӣ нест, и айрӯи нест ки ма гирифтам дига опела признават намекунам. айрӯи хел нест бародаро. ма фикр мекардам ки дар бораи ҳамин мошин ҳама уже медона. дига ягон бигем масъалае нест ки ягон кас надона. ҳама ҷоша бигем баъзе одам ҳаст ки 7-8 хел мошина ҳай кардан, хай баъзе 2-3 ҳай кардан. уже ҳама одамо дар бораи мошина бигем плюс минус иқавқа маълумот доранд. ман хел фикр мекардам ки дар кор нест. не оказывается бовар кунем мошини мо қимат обзор мекунем, ягон кас тамошошон намекунад. зами ягон опел бигем мегири, ягон мошин бигем боли мени буҷетнитар ба навор мегири, просмотрро ҳамаш сини омуда. барои ҳам мо тасмим гирифтем ки кам-кам мошини хел буҷетнитар ба навор бигирему. бардори навори имрӯзаи будем бигем опел астра, солш бардори 1997. ин агар бо кадомед мумкин ки ҳамин мошина бишносен, агар номероша бинед, намедонем ки ай номерош боша, ай цветиш боша, касе агар мешноса бо дар комментария бинависа. бардора бо як хоҳиш дига ҳаме ки касе ки ози бигем ин обзори моро тамошо кард, илтимос да нанависен ки ина фарз кардем ози мерседес дим кузов сечкара мо обзор кардем, элегантша хай бардора шумо элеганс пурсина, элегантша кардем. як киш мега ки илтимос амира классикша бо банавор биги. бардора илтимос ам хай савол нашава, ози ман бигем хачибек обзор кардам, сиданша обзор ку ёки сиданша кардам, караванша обзор чиқади ки аввал сида буд илтимос ам хели саволо нашава. бардора гуфтем мошини астра солаш 97. комплектатсияи мошина бардора айнамиҷа мефаҳмӣ. инамиҷа опелое ки ҳастанд, бо опеле мегем кнатар, комплектатсияшон дар инамиҷан, опелои астраҷи ҳам дар ҳамиҷа. озе бигем ин комплектатсия инаи хелия бо аста CD, CDX, бо намо тигр меган сурати бигем хели зард яхелак алалаша карочи. хай комплектатсияш хулас айрӯи ҳамиҷаш фарқ кардан мумкин. рестайнинги ҳамин кузов ҳамин мошини аз соли 1994 сар мешава. рестайнингша чӣ шидагия? агар наружни бигем ба айҷати беруна гап занем, рестайнинг бардори немо ина бакавой, ина молдингое ки ҳастан, ина молдинго фарқ мекунанд. соли кнажда бисёриёш ина иҷаш краска надора, иҷаш краска дора. бо баъзеаш аста ки вапше неми ҳамин бампер вапше краска надора. хоб ина паворникош цветиш фарқ мекуна, аблисовкаш фарқ мекуна, бардор бампер хизиш фарқ мекуна. баъд ман фикр мекунам ки ҳамин соли 90 да поситмай неста, баъд неми бампер неми гилини ҷои бампери ки ҳаста ҳамиёш дига хелан. аблисовка хичам ина ҷош камтар мехели ин омадаги фигураш. изменение доработко бардора ба ҳами тамом намешава. рестайлингда салоншам дига бо солаи навошда бигем консане насб кардагиян. солаи кнажда бардор ранги жигули оре айрабак гуфтани чиз вуҷуд надоштаг, на торпедашда, на бигем рулушда. оз ин мошини мо бардоро дар торпедашам дар рулшам айрабак дора. баъд изменение доработко дар моторни отсек шидагия. хай бо баъзе комплектатсияш завина бигем электропакет шуда. CDX 4 электропакет мешава. бардора гап дар бораи безопасност рафтем, айрабак надорад, бо як бигем навороти безопасности, як таҷҳизот дига ина ABS. ма бигем ҳамин қашидози надидам бигем соли кнажда ABS дошта боша. ина бигем 97 сол ина ABS дора. хоб агар доработко дар ҷониби бигем моторни отсек боша, хай нами кришкаи боло оз ина пластмассови шидаган, соли кнаж алюминиеве буд, хай нами кондиционердор шидагия. баъд инами ҷои проводои свечае ки ҳастанд, оз ина бигем турба дора, свеча дуруст меравад. ин хел нест, оз ина турбо дар соли кнаж нестанд. баъд соли кнаж ки проблемоиш бо асосиш ҳамин буд ки оз ина бигем модулай солои пештараҳош трамблёр небуданд. хай трамблёр ки боша бардор, хай ки бигем разавоти кна ки ҳастай боли мини бо проблемнитарай. модул 100% ҳам эффективнее, ҳам бугӯи далгавешнитара чемаю. бардоро агар дар бораи қувваи аспш бигем 75 қувваи асп дора. ҳамин мошинода мотори 16 клапана насб кардагиянд, мотори 1.4 насб кардагиянд. ин мотори 1.6 хай мотори 1.6 бигем наружни видаш инам хеле мешава.
дар бораи моторшон чӣ гуфтанем хай ки и мотори опел дар дигами бигин тоҷикистон вест тоҷикистон хичай на самом деле дар бораи дига опело мотори ҳамин мошиниҳо мози проблемаҳои худшон надоранд. Як аз проблема бигем асосишон маслахириша. Ма дар ҳар як навор мегӯям ки опел чӣ хеле аст нест ҳама мошинаш бояд маслахиранд чӣ хеле ҳамиқа мегарди ҳо мумкин аст ҷо баъд одамое бибурад ки бигӯяд ки мошини мо 20 солае ки масла нахӯрд хеле ганда камай 100% гарантия камай. Баъд ред ки меғелта ки мошини удашни як даста мошини бензин қади гаштагиай ту бардор 5 солае кадаи ту бигем я раҳи бигӯ дура дидагӣ нестай баъзи мошин агар ҳамин мошин 100% буи мошини ҳаймекагӣ боша ҳам 1 сол 2 сол газ зади 100% мошин масла мехӯрад. Хеле гап неста. Як одам айхонаш ҳам ду ваҷа берун мебуроя мо 20 солае кадем мега воя воимо мекунанд ки дигар ягон ҷо тури намегира бардоро 100% ҳамин проблема маслахири ҳамин мошинода ҳаста. Дар бораи расходш бардор ина мошини мо чӣ гидесин ду газш газ ин мошинода 100% тури мегира. Ҳамин мошина хеле фикр мекунем ки бисёр 90% мумкин газакӣ бошанд. Ҳар расходшон примерно около 10 литра. Агар дуруи шаҳр да бигарди бо бигем болимини камтар бигарди бо мумкин 10 литр газа мумкин 60-70 километр даҷа бигарди. Бародаро дар бораи гирифтану нагирифтани ҳамин мошини ма чӣ гуфтанем ҳамон одамое ки фарз кардем ҳамин мошин гирифтаниана ягон ҳамсояшон дора ягон хештаворшон дора медонанд ки 100% мошин таъдунай 4 сол шид 5 сол шид 3 сол шид ҳай мекуна ягон ҷош задагӣ нест ҳамон одам бигем аварийни нестай мошини таъдунай ҳам хеле мошинро бигирен мешавад барои ки ин мошино бародаро ким кай дуромадагиян як 10 сол шид аз тоҷикистон хизмат кеста дига он мошина байқавқа обудишам намонда бо ина чӣ хеле ки медонӣ бо ина 3 сол пеш растамошко бигем аз соли 2006 мошино медороянд дига хеле кишид ин мошино дига тамоман ки надурмесам ҳамин чи мошине ки ҳамин тоҷикистон набуданд ҳамон мошино бигем ҳамон мошино истифода бурдесиян фирона афгор шидагиян хеле бигӯем мошини таъдон меёвум 100% баракат меёвум хеле мошини бародаро гарини камай. Дар бораи нархошон бародаро ҳамин хеле хачибек ма худам шоҳиди ҳол будам ки бигем ин ягон ҳафта пеш дар пеш худам ин хачибек 42 ё 43 ҳазор сомон савдо шид. Ака представ кунед 42 43 ҳазор сомон ака пули ҳо пули бисёр не хай доллар ҳам қимат шидеста ёхи буго ҳози 43 ҳазор сомони ҳозира доллар қати ҳисобш ки дази 4000 доллар ҳам намешава. Бароям ха нархи мошин калибровка сирона айрӯи доллар ки фарқ мекуна мошини хуб ҳама вақт қиматай дига дар бораи и кузов ҳами астраи худш бугӯ ягон гапи невероятни бугӯ ки ҳеҷ ка надона бародаро у хеле ҳам нестай. Одаме ба фикри ма ҳаст ки ҳамин мошина як бор шишта харида мисол як қавқа истифода бурда ҳай кардаги боша бародаро дар бораи равишш мошин конкретна бугӯ хай ки назар ба дига мошинора 100% мягкия ки хушура бугӯ ягон запчастош қиматай у хеле ҳам нестай хайна расходшам камай бугӯ солона ҳуҷҷат мекунам қувваст биям қакалоне неста ки бугӯ ҳуҷҷатош қиматат бихелта мошини буҷетни мошини бигин ҳамин тоҷикистон тури мегирифтаги 100% ҳар касе ки харидане нафшудам пусидагиш аҳамият не моторш аҳамият не моз бародаро хаки мошина ҳай намекунем мо хеле мошина бигем ака ҳайам кадагем бисёр ба фикри ма тоҷикистон одаме неста ки хеле имин ҳамин кузовда шиштагӣ набоша ягон рай кагӣ набоша барам хаки ҳайкиниам бигем ака кори ба фикри бемаъни ҳисоб мехӯра равиша гуфтем бародаро мягкия ягон бугӯ агар мошина танаш солим боша ягон ҷои абиғарз моторш пусидагиш ягон ҷои бугӯ дига уже страшни у хеле страшни неста ҳамин моторш ҳамиёт не масла нахӯра кузовшан ё ки кузов сол боша бридагӣ набоша бигем пусидагӣ набоша ягон хел мошини варидкагӣ набоша дига қавқаша нигоҳ накунем бародаро хай ба ҳамин гапа зиёд намекунем намоиша ба анҷом мерасонем хай гӯёша ки мо нагуфтем бо ягон савол шид на инстаграма да бинависем бародаро касе ки мошина шинохт ҳатман да комментария бинависем мошини я одами гарени знаменития акай толиб нишоношта буд касе да чӣ мошини маъқула бародаро бинависем комментария хай